вақте ки модарам дар беморхона буданд, гирифтори ҳамун бемории пандемия буд, коронавирус мегуфтем, соли 2020 вақте ки дар беморхона хоб будам. ҳар вақте ки ман ба берун мебиромадам, ба воситаи хонавода илтимос мекардам ки ман наздашон равам. ҳар вақте ки мерафтам, аҳволи ӯро медидам, дигар тоқати дидани аҳволашон намекардам ва кӯшиш мекардам ки ба берун бароям. ҳамун лаҳзаи охироне ки 10 дақиқа то бигем вафот карданашон монда буд, ман бо даст ба даст нишаста гап задам. ӯ 10 дақиқа мондан ба хоб рафт, хоҳиш кард ки дигар маро камакак монед, ман хоб кунам. ва он ба хоб рафту дар ҳамон вақти хоб будан 10 дақиқа пас мо огоҳ шудем ки ҷон будааст. бале, ҳис мекардам ки агар ман хонае ки модару падарам зиндагӣ мекунанд, агар равам, барои ман як одаме ҳаст, чашминтизоре ҳаст ки маро интизор аст ва мехоҳад ки ҳамин лаҳзаҳо, ҳамин соат, ҳамин вақтҳо ман дар ҳамонҷо пеши вай бошам. ягон бемор мешавам, ман дигар аз басе ки медонам ки дигар мисли пештара рафта аз роҳи дур дидаву ҳамун қаноатмандии худро дарёфта наметавонам. барои ҳамин дигар ночор сабр мекунам. пешам гуфта будам дар зиндагиашонам ва ҳозирам мегӯям ки очаҷон, ман бисёр туро дӯст медорам. агар имконият мебуду зиндагӣ аз сар мегашт, бисёр як давлати калоне барои мо мешуд. хумори дидани модар мегирад, хумори дидорбинии модар мегирад. ба зиёрати мазори модарам меравам, бо ӯ дар сари қабр сухангӯӣ мекунам. ҳар чизе ки барои ман агар пайдо шавад гуфтан, дар ғоибӣ дар тарафи хоки модар мегӯям. як вақте буд ки як хишованди модарам ки бемор буданд ва мехост ки мо ба дидорбини ҳамон биравем, аз сабабе ки ҳамон модарам аз касалӣ наҷот диҳам, касалӣ ба вай нагзарад, гуфтам ман ҳамин хоҳиширо накардам. ҳарчанде мегуфт, ман ба вай намегуфтам, балки ваъда мекардам ки ҳатман ҳамин шумораи касалиҳо камтар шавад, шиддати касали вабо, ҳатман мо якҷоя ба дидорбини хештабонам меравем. вале афсӯс ки ҳамин кор нашуд. модарам охирашон ба касал гирифтор шуданд, баъд аз қайди ҳаёт рафтам. ва баъд аз гузаштани модарам ман худам рафтам ба ҷои модар. дар чанд рӯз пас аз гузаштани модар рафта ӯро хабар гирифтам. беҳтарин тӯҳфа барои ман ҳамин буд ки доимо барои ман як дуое медод ки барои ман як дар зиндагӣ як саодатмандӣ, як осудаҳолӣ, як зиндагии хубу осоишта барои ман муяссар гардида бошад. агар дар рӯ барои ман мебуд, ман ҳамин гуна мегуфтам ки модарҷон, агар ягон гуноҳе, ягон хатое дар давоми зиндагӣ аз тарафи мо сар зада бошад, бисёр узр мехоҳам, бахшиш мепурсам.
дар хонае ки модар нест сарҷамӣ нест, дар хонае ки модар нест меҳру муҳаббат кам коста мегардад, дар хонае ки модар нест анамун байни фарзандон як меҳру муҳаббат иттифоқӣ ки дар давраи модар будан вуҷуд дошт анамун ба камиву ба костагӣ рафта мерасад.